салом алейкум, хуш омадед ба канали ҳуқуқшинос Ширин Ибронова. имрӯз як мавзӯи бениҳоят муҳимро матрах мекунам ва хоҳиш мекунам ки ҳамагон ин мавзӯъро то охир гӯш кунед ва лайк монед, то ки ба дигарон ин видео равад ва дигарон низ аз ин истифода баранд. Дар ин расм киро мебинед? Дар ин расм директори барномаи ҷаҳонии ғизоӣ, яъне хӯрока продоволствени созмони милали муттаҳид, яъне ООН, Дэвид Бизли мебошад. ӯ дар маҷлиси калони ген ассамблея эълон кард ки дар назар аст, яъне мумкин соли дигар, соли 2021, дар 75 соли охир як кризиси вазнин дар назар аст, яъне ки мумкин ҷаҳон, дунё ба ин кризис бархӯрад. барои ҳамин чиро гуфтаниам ман ҳаминро гуфтаниам ки вақте ки ин одамон ки аз он ҷойҳои баланд гап мезананд ва сухан мекунанд, ҳамаи мо бояд ки бе гуфтани ин касам камхарҷ бошем, фикри ояндаи худро кунем. ҳамагон медонем ки ҳамин COVID-19 муддати ин қадар моҳҳо, солҳо бинед ки чӣ қадар мушкилиҳои зиёдеро рӯбарӯ карда истодааст. бисёр ширкатҳо, бисёр ҷойҳои корӣ бинед ки банд шуданд, кор надоранд, мардум бекоранд ва ин шаҳодати онро медиҳад ки гуфтаи ҳамин шахсият ҳам ягон асос дорад. ин шахсият дар ҳамон маҷлиси калон баромад кард, гуфт ки ниҳоят солҳои охир дар асоси ҷангҳои баъзе давлатҳо, баъзе минтақаҳо ва дар асоси анами пандемия хароҷотҳои ниҳоят зиёд шудааст ва соли оян 2021 сол мумкин ки ба кризиси яъне вазнин дунё бархӯрад. барои ҳамин эҳтиёткор бошед, камхарҷ бошед. хуб мешуд ки ҳамин маъракаҳои ба дабдабаро монеду хароҷотҳои беҳударо монеду дар фикри ояндаи худ ва фарзандону оилаи худ бошед. каме ҳам бошад захира лозим, захира кардан дар кор, то ки ба мушкилии ҳамин кризис рӯбарӯ нашавем, дучор нашавем. эҳтиёткор бошем, сарфакор бошем ва фикри имрӯзу ояндаи худро кунем. барои ҳамин видеоро лайк монед, то ки ба дигарон ин видео равад ва хуб мешуд ки мардуми мо бедор шаванд ва кама ҳам бошанд, дар фикри ояндаи худ бошанд. эҳтиёт ними ҳаёт гуфтаанд. бигзор ҳамин кризиси вазнин ба мо таъсир накунад, аммо эҳтиёт бошем. вақте захира дошта бошем, агар кризиси вазнин ҳам омад, кризиси ҳамин ғизоӣ омад, ба ҳар ҳол вақте захира дорем, мумкин каме ҳам он кризисро сабук гузаронем. барои ҳавай эҳтиёт бояд кард, фикри ояндаи худро бояд кард. ҳамагон дида истодаед ки дар ҷаҳон чӣ рафта истодааст. бо сабаби ан ҳамин пандемия ҳамагон медонед ки дар ҷаҳон бекорию, яъне ки маоши каму ҳамин проблемаи, яъне ки глобалӣ дар сари ҳамаи давлат ҳаст. барои ҳамин эҳтиёт бошед, эҳтиёткор бошед. фикри фардои худро бояд кард, захира бояд кард. захираи ғизо аз ҳама муҳим барои инсон ин ғизо аст. либос на он қадар зарур аст. агар ҳамин ғизо бошад, агар кризиси вазнин ҳам шавад, рӯбарӯ ҳам шавем, яъне ки осонтар ӯро паси сар мекунем. саломат бошед, бо мо бошед, ба канали Ширин Ибронова обуна шавед, то ки аз навигариҳои пешомада бахабар шавед.